салом ба тамоми мухлисони дастаи беҳтарини олам. Ин Барселона аст ва ин даста ба ҳамаи кор қодир мебошад, ҳатто ба чунин бозии бемаънӣ ва берангу бенур. Инро ҳам бояд қабул кунем ки на ҳамеша Барса бозии зебо дорад, аммо дар рақобат бо Шахтёр чунин бозӣ кардан шармандагӣ аст. ҳар як бозингари Барса бояд бо сари хам аз майдон берун мешуданд. биёед оҳиста оҳиста ба тартиб ҳарф занем. лайки қиматбои худро гузоред. мо бозии навбатии дастаи дӯстдоштаи худро шарҳу тавсир мекунем. Дӯстон, имрӯз давоми Лигаи Чемпионон мегузарад ва шумо метавонед ҳама ин рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. мушкилиҳои мо дар ин бозӣ кам нашуданд. бозии даври чоруми Лигаи Чемпионҳо баргузор шуд. рақиби имрӯзаи мо дастаи Шахтёр буд. бо ин тим мо бояд ҳамчун дастаи якум рақобатҳои ҷолибро баргузор кунем. мо эҳсосоти гуногунро дар худ ҳис кардем. оғоз мекунем аз ҳаят. Тер Штеген дарвозабон, 4 дифогар, аз канорҳо Кансело ва Алонсо, дар марказ Араухо ва Кристенсен, нимҳиматгарон Ромео дар хати ниҳояи такягӯӣ ва аз ду канори ӯ Гюндаган бо ҳамроҳии Гави ҳунарнамоӣ карданд. Дар ҳамла Левандовски дар марказ ва аз ду тарафи ӯ Рафиня бо ҳамроҳии Ферран Торрес бозӣ мекарданд. Ямал, Балде, Иниго, Педро, Касадо, Фермин, Феликс ва дигарон дар ҳайати захиравӣ буданд. бозӣ аз аввал бад шурӯъ гардид. Барселона тӯбро дуруст идора намекард. бозӣ дар Олмон дар Гамбург баргузор шуд. сабзаи варзишгоҳ каме баланд буд ва умуман ба талаботи Хави ҷавобгӯ набуд. ӯ ҳамеша баландии сабзаи варзишгоҳро танқид мекунад. майдон дар Гамбург аз рӯи стандартҳои Хави ба чарогоҳ баробар аст, вале ҳардуи даста дар як шароит бозӣ карданд. баҳона шуда наметавонад ки чамани майдон пасту баланд буд. дар ҳар як нуқтаи майдон дар сатҳи инфиродӣ иштибоҳҳои хеле дағал дида мешуданд. бозингарони Барса ранги кӯдак буданд. бовар кунед, ягона одаме ки дар ин байн хуб буд ин Илкай Гундаган аст. чунон менамуд ки ӯ барои кадом гуноҳаш ҷазо дода шудааст ва муҷизоти ӯ ба дубл рафтан мебошад. ӯ дар байни бозингарони ҷавони дубл ҳамаи корро дуруст анҷом медиҳаду дигарон умуман чӣ кор карданашонро намедонанд. сатҳи Гюндаган аз дигарон замин то осмон фарқ дошт. дар ҳар мавқеи майдон хатоҳо аз нигоҳи инфиродӣ дида мешуданд. гӯё кулли бозингарони Барса аз саҳари қурутоб хӯрда буданд ва барои ҳамин сарашон тоб хӯрд. Шахтёр бо голи Сикам ба ҳамаи ин заифиҳои Барса ҷавоб гардонд. Шахтёр боз як голи дигар ҳам дар нимаи аввал зад, вале онро ба инобат нагирифтанд. ин голро агар ҳисоб мекарданд арзанда буд. Барса барои чунин бепарвоӣ бояд ҷазо дода мешуд. бозингарони Барса бемотиватсия ба майдон омаданд ва хеле ором буданд. метавон бозии заифро бо набудани мотиватсия фаҳмон, вале ин баҳона шуда наметавонад. умуман чанд мушкилие ҳастанд ки аллакай ба тенденсияи табдил ёфтанд ва сари онҳо бояд ҷиддӣ андешида шавад. якум, ҳамлаи позитсионӣ. дар ин самти бозӣ мо хеле заифем. дуввум, дар вазъиятҳои стандартӣ шояд комбинатсия истифода бурдан ва сеюм, дуруст партофтани аутҳо. мо аз ин сустии Хавиро хулоса накарда истодаем. танҳо ҳаминро гуфтанӣ ҳастем ки бояд Хави ин масъалаҳоро ҳал кунад. 7 ғалаба, 6 мусовӣ ва 7 бохт. ин омори Хави дар мусобиқаҳои аврупоӣ мебошад, на он оморе ки мураббӣ тавонад бо он ноз кунад. аз нигоҳи ҷадвали гурӯҳ бароямон ягон фалокате рух надодааст, аммо агар ҳамин тавр мағлуб шавем ва бозии заиф дар Лигаи Чемпионҳо нишон диҳем, пас зинаи думро мегирем. Бавария он ҷо моро интизор аст. барои ин ҳушро ба тан карда бояд мотиватсия ғалаба карданро пайдо созем. ин Лигаи Чемпионҳо аст. ин ҷо рақибони заиф нестанд. хатои аз ҳама калони мо дар он буд ки дастаро писанд накардем. Шахтёр ғайр аз гол 4 имконияти дигари беҳтарини голзанӣ дошт. хуб ки Тер Штеген дорем. ӯ бо сейфҳои худ ҳисобро калон карда намонд. Шахтёр дар майдони бетараф бозӣ мекунад. пас аз оғози ҷанг қисми зиёди бозингарони даста рафтанд, вале мо аз ин тим шикаст хӯрдем. ин бохт бароямон бояд дарси ибрат шаваду дигар бо дилхор рақиб бо қувваи бузург бозӣ кунем. комбинатсияи натиҷаи се бозии охири Барса чунин мебошад. бозии хуб кардем, вале бохтем. бозии заиф намудем, аммо пирӯз шудем. бозии заиф ва бохтем. Барса бедор шав, ин Лигаи Чемпионҳо аст. мо аз гурӯҳ албатта мебароем, вале бояд ҳамаро шикаст дода ҳамчун дастаи зинаи якум аз ин гурӯҳ бароем. шумо дар бораи ин бозӣ чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед. ин барои мо хеле муҳим мебошад. дар мои ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ намоед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.